Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. салом мегем шунавандагони азиз, аллакай соати севими барномаи салом ҳамсадо аст. номи ман Фирдавси Каримзод ва дар назди ман як ту зебусанам не аллакай ду зебусанам ва як ҷавон паҳлавон. Номҳояшонро акнун муайян мекунем. Ҷонишинҳои номуайяниро аллакай гуфтем. Доброе утро, дорогие радиослушатели. Доброе утро, страна, Таджикистан и весь мир, где бы вы нас не слушали. Сегодня у нас пятница, 14 октября. И как мы и обещали вместе с Фирдаусом в начале нашего утреннего шоу, к нам подключились гости. Сегодня у нас в гостях хитмейкер этого года. Молодая, красивая, талантливая, сладкоголосая исполнительница. Девушка, благодаря которой песня «Кабутар» зазвучала новыми красками. Согласен, Фирдаус? Зиднестам, 100%. В общем, молодая яркая звезда Йосамин Давлатова и ее суперпродюсер Зайн Шамсидинов. Вам аплодисменты, друзья. Ана, қарсакҳоро ҳам шунидем. Уман Зайн, шумо медонед ки қабл аз вохӯрӣ ва уман оғоз намудани соати сеюм бо шумо, Ҷамила дар яке аз соатҳо номи шуморо ба монанди сарояндаи Амрикои табор Зейн Малик, Зейн Шамсидин гуфт. Ва уман чӣ гуна шумо, яъне номи шумо Зайн аст ё ки Зайниддин аст? ин навбат аз продюсер оғоз мекунем. Аввалин маротиба мешавад ки аз сароянда не. раҳмат. аввало субҳ бахайр ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон. субҳи диёри зебоямон ба ҳама муборак бошад. Саломат бошад. Зайн асос номи ман Зайниддин аст. пурра рости аз хурдӣ Зайн гуфта, ҳамин хел вай маро мегуфтанд. хонагиё модар ҳама. ба ҳамин хотир дар ники, яъне ки продюсерӣ ман хостам ки ҳамира Зайниддинова Зайн кунам, ки фикр мекунам ки ин тавр ҷолибтар аст. Азбаски мо дар шоу бизнес қарор дорем, мисол и ба фикрам ки чем вай Зайниддин кардан, Зайн хубтар аст. Чем короче, да, запоминающий. ин медонӣ ба ки монанд аст Ҷамила. Стендапер Шарифро ёд дошта бошӣ, никнейми ӯ Ховалингист. Да. Ну или мое имя в Инстаграме, я Джамиля, а там у меня Миля Джа. Тоже специальный ход. Видите, я мыслю как продюсер. Не, агар баҳона, агар ҳаминро баҳона карда Инстаграми худро инҷо таблиғ накунӣ, агар дигар баҳона намешавад. Ба назарам. Саломат бошед. Друзья, доброе утро, Йосамин. Доброе утро и вам. Как ваши дела, как настроение? ташаккур. саломи худро ба кулли мардуми шунавандагон мерасонам. ташаккур, хубам. ҳолу ҳавои эҷод, ҳолу ҳавои санъат, ҳолу ҳавои зиндагӣ. умедворам ки ҳама хуб бошад. Спасибо большое. Саломат бошед. Ҷамила, чунин як вайб дошти ки Йосамин гӯё сароянда не ӯ ягон шоира бошад. Ассалом, хубам. Ну так ин оба и бин, есть. ин Это оба бин, творческий ин человек. оби пур аз лоя бин. Йосамин очень спокойная девушка, и вот Дарахат. этот вайб, он не у всех есть, я тебе так скажу. Садарсад. Обычно всегда все, я не знаю, из кожи вон лезут, чтобы показать, какие они активны, а вот такое спокойствие иногда редкость, на вес золота просто. Поэтому это надо ценить, Фирдаус. дар асл ин ғайриоддӣ буд. Ман бо ҳамин сабаб ман инро қайд кардам. У нас есть вопрос такой, знаете, он уже традиционный. Вот так как у нас утреннее шоу, мы всегда нашим гостям в первую очередь задаем такой вопрос: как прошло ваше утро и как оно вообще начинается в вашей обычной повседневной жизни? албатта ҳар субҳе ки аз хоб мехезем, шукргузорем барое ки имрӯз ҳастем ва аз пай эҷоду санъат. Шахсан ман одами санъатиам, бисёр эҳсосиям ва бо ҳамроҳи якай Зайниддин ҳар субҳе ки мехезам, ёдовараш мекунам ки ягон фикрак агар дар сарам бия, акаҷон исфруда бояд кор кунем, ё ки пешниҳод аз акай Зайниддин мешавад. бисёртар ҳолу ҳавои рӯзи мо барои ба эҷод вобастагӣ бисёр дорад. хуб фикр мекунам ки барои ман и бениҳоят хубай ва ҳар субҳе ки ҳастам, ҳар субҳе ки мехезам, шукргузорам ва хирсандам. Здорово. А у вас, Зайн? Как ваше утро начинается? барои ҳар як фарде ки дар бадан ҷон дорад, бояд ки ҳар субҳ мо мехезем, тани сиҳат дорем, бояд ки мо шукргузор бошем ва кӯшиш мекунем ки аз пайи ҳамон нията
ваёе ки дар зиндагӣ дорем, чи аз ҷиҳати оилавӣ, чи аз ҷиҳати эҷодӣ кӯшиш мекунем ки пайгири ҳамоно шавем, барои ховарак, барои Ёсамин, барои дигар сарояндагоне ки ба мо вай мекунанд, пешниҳоди корӣ мекунанд, кӯшиш мекунем ки онҳоро вай кунем, хирсанд гардонем. саломат бошед. ҷамила дар назди мо сароянда ва продюсер қарор надорам, балки равоншинос ба қабли психолог ва бизнес тренер. ҳар як субҳи ки мо мехезем, мо бояд шукргузор бошем. шумо розӣ ҳастед? ҳа, баландтар гӯед, ман метавонам. Ба он каме монандӣ додад. Боварӣ дорам ки Ёсамин ва Зайниддин аз мо умуман дилозурда намешаванд. Ёсамин и Зайн, скажите, пожалуйста, когда вы начали работать вместе? Сколько лет вы уже сотрудничаете или вот недавно началась ваша рости совместная аз работа? ҷудае ки қадам мондам ба ҳамин соҳа, ба санъату ҳунар, аз ҳамунҷа мо бо бародар Макай Зайниддин шинос ҳастем ва ҳангоме ки якм маротиба пешон рафтам барои оҳанг, пешниҳодо аз тарафи албатта Макай Зайн шиданд ва сурудҳое ки пешниҳод карданд беандоза ба мо мақбул шид ва ма дидам ки дар як соҳа ки ҳастам, ки ҳар як сароянда оҳангсози худша дора, ҳар як сароянда бо як продюсер, бо як эҷодкоре ки бо ӯ ҳамдил бошад, албатта ҳамдил бошад, ҳамфикр бошад ва ман дар ин ҷода фикр мекунам ки ман ёфтам нафареро ки бо ман ҳамфикр аст, ҳар чизе ки ман дӯст медорам медонад ва ҳар чизе ки ман мехоҳам барои ман сохта метавонад. ва тӯли як сол мешавад, як сол аз ҳамун вақте ки ман ҳамин ҷодаро қадам мондам дар ҳамин ҷода, аз ҳамун ҷо тӯли уже як сол. Да, друзья, но и как мы видим, ваше сотрудничество очень плодотворное и успешное, потому что как раз-таки за последний год, наверное, да, пошел взлет в вашей карьере. И я не знаю, вот согласитесь ли вы, но мне кажется, что вот именно песня «Кабутар», она стала таким вот счастливым билетом, да, для вас. Я знаю, что эта идея пришла, ну, вам обоим, наверное, да? Вы, знаю, что хотели исполнить эту песню, вы помогли в этом, или как все это происходило? мардуми санаткор, мардуми эҷодкор шабонгоҳ хоб нест ва аз пай як навгонӣ, аз пай як эҷодиёти хуб аст ҳама вақт. Шахсан ман ва Макай Зайниддин соати фикр мекунам, агар дурӯғ нагӯям, соат 12 шаб буд ё ки як буд, шаб дертар буд, суруда ба ман равон мекунанд, як идея ки ҳамин суруда ба ман нақл кардан ҳамин хел мешавад, ба овозиту бисёр мезебад Ёсаминҷон. баъд гӯш кардам, ҳангоме ки ҳам суруда гӯш кардам, ҳамун образои худам дар фикр ваем зад, гуфтам ин сурудаи май, ин чизи май, ира ака бисоз. 100%. бисёр хуб. Ин ҳамон вақте ки соати 12 шаб ҳамсӯҳбат мешуданд Ёсамин, мазарат бо Шамсиддин. Зайн Шамсиддин. ҳамон лаҳза ман аллакай хоби 14-уми худро медидам. Яъне ман хоб будам вақте ки онҳо кор мекарданд, чунин лаҳза буд. Ну вот поэтому Фирдаус ту дар ин ҷо ҳасти, онҳо дар он ҷо. Певцом и исполнителем. Друзья, и сколько времени у вас ушло на подготовку самого релиза, трека и клипа? Как долго? У вас, наверное, сразу, как только вот появилась идея, да, вы отправили, вы ее приняли, представили, все, вдохновились, начали работать. И в короткие сроки, получается, вы все сделали? Или немного потянулось время? Не, мо ин суруди Кабутарро дар як муддати кӯтоҳ сохтем. ҳамун шаб ки ман вақте ба Ёсамин ҳамсӯҳбат шидам, ҳам дар чӣ хел гӯям, дили ман муҳаббати ҳамин суруд ҷо буд. ҳамин хел як шавқ мегӯям, ку ба қавли русӣ ахота мегӯям. Да. Аммо вай да ман ҳам буд да Ёсаминам. баъде ки мо ҳамсӯҳбат шидем, мо бисёр ҳамфикрем. Агар хато накардам, ягон 99% мо ҳамфикрем. чизе ки ман фикр мекунам, ман аниқ медонам ки ба Ёсамин чиз писанд аст. вақте суҳбат кардем, баъди суҳбат ман аз шавқи зиёд сари ҳамин вай ҳуҷраи кори даштиштама, ҳамин ритми ҳамин вай сохтан гирифтам. ба шавқ ба як вае ки ҳамин чиз фарқкунанда биёд аз дигар сурудое ки мисол
ҳар рӯз мешнавем, аз ҳамин бояд ки фарқ кунам. Як чиза ба қавли русо почерк мегӯянд. Ман бояд ки як вай хидмат мемондам ҳамин чиза. Аллакай ҳамин суруд чӣ хел гӯям, ҳар як одам ҳиссиёти хиша дорад. Ман фикр кардам ки ҳамин чиз беҳад хуб мегзарад. Ба қавли мафтун кард мегӯям мешавад. баъд ритма сохтем, суханошам аз ҷониби ма буд. Вале дар баъзе сомонҳо гуфтанд ки ба таври тарҷума кардам чӣ кардам. Леки ман рости гап алҳамдулилла тоҷикам, мусалмон вай узбекиро ман намедонам. Ман узбек нестам. Рости ман намедонам ки аммо писаре ки узбек хондагиай, ҷамбул меган. Ман намедонам ки чӣ месарояд рости гап, аммо кабутарша фаҳмидам. Ҳар як оҳанг суруд примерно ин чиза мисол мумкин ки ман ҳис кунам, дигар инсон шояд куна накуна, ман ҳар кас вай хиша дорад. Ҳар як суруд оҳанг ҳамон худаш дар ҳамон процесси кор суханош дар вай ман пеши назари ман омода мегиранд ки ҳамида чӣ дар корад. Суруде ки кабутар равиши оҳангаш ба таври камтарак ҳазлиам ҳастай, ҳам ошиқиам ҳастай. Висёл бигем да, ҳамин ба қавли русо. Ҳамин тавр садо метиҳад. Ба он хотир ҳамин намуд суханҳо ман дар ҳамин дидам мисол. Ширину Фарҳод ба Гулистону ҳамдилу ҳамҷон. ба қавле ки ҳамин вай помери аст. Гулистон ҳамин хел суханҳо ман хостам ки ҳаминро монам, ҳамин чиз бисёр вай ҷолиб меяд. ҳамин тавр шуд. Баъд рафта бисёртар мо аз бо Ёсамин ва бо дигар ҳунармандон дар студияи бародари бисёр қадрдон ҳунарманд ки онам як чеҳраки нав аст дар қатори мо, Сиёуш Неъматов. бо акаи Сиёуш рафтем, ҳамин чиза мо совместно вай кардем, запис кардем. Ман худам ҳамаҷода иштирок мекунам, чӣ дар вай сароидани Ёсамин, баъди Ёсамин бо мешинем 3-4 рӯз дигар мо ура ба қавли свидани мегӯям дар рӯи оҳанг кор мекунем ки ҳамин чиз дар як дараҷаи хуб вай кунад, садо диҳад. Чӣ дар телефони мобилӣ, чӣ дар радио, чӣ дар мошин, дар ҳамаи ҷо мо анализ мекунем ки ҳамин чиз дар вай профессионалӣ вай шавад. Мастеринг, да, по-моему, называется, да. Мастеринг ин этапи охирони ҳамин вай аст. Баъд баровардем, баъзе бо Ёсамин шиштем, гуфтем клипша чӣ кор кунем. Ёсамин ҳамин хел вай кепкача. Это уже то, что пришло к вам в голову, да, Ёсамин, получается, когда вы слушали песню, вот этот образ девчонки с нашего двора, такой образ был. Ҳамина мо бисёртар якҷоя фикр мекунем. Баъде ки ҳамн суруда мемонем ҳама каса, баъд гуфтан мегирем ки ҳамҷо чӣ мешава. Баъд Ёсамин кепкача, ман мегӯям мошинча, иш мегӯям хеле. Ҳамин чиза вай кардем. Дар як муддати кӯтоҳ сабаб шуд ҳамин хел вайш кардем. Кори сабук. Ҳамин коре ки аллакай ман уже вай кардам ки ҳамин хит баровардан чӣ хел буд аст. Да. Чувствуешь, есть предчувствие, что точно залетит вот эта песня, да. Хай хуб рафт дар Инстаграм, дар Ютуб. Конечно. Бисёр зур уже около 3 миллионов просмотров, да? Там 2 с чем-то было, по-моему, вчера. Чунин Ҷамила шаб хоб нарафт вақте ки шумо суруд омода кардед, ин кас тамошоҳои шуморо ҳисоб карданд, яъне мо низ чӣ тавре ки мебинед хоб набудем ва бо ҳамин кор машғул будем. Уман дар масъалаи клип ба ки ин ақида омад ки онҷо бештар даврони советӣ бошад дар онҷо? Ба назари ман он чунин монанд буд, тарзи либоспӯшӣ ва уман истифодаи мошинҳо. Ёсамин аввал ба тарзи ролики Reels Instagram ина пахш кардем мо. Баъдан бисёри мардум вақте қабул кардан ба аудио, ба тарзи аудио дар YouTube 1 миллион шуд. Ҳама клип гуфта истодан. Ва хулоса омадем ки клипи пурраш кунем. Хай чунин намешавад. дар ҳамин ҷодаи санъаткоро фикр мекунам ки ҷодаи сурудхонӣ бояд ҳаҷвиам бошад. Дар Тоҷикистон аз хурдӣ мо дар Тоҷикистон калон шудем, дар Тоҷикистон таваллуд шудем ва аз хурдӣ бисёр санъаткорои тоҷика дӯст медорам. Ҳаҷви ёша, ташриф, дигару дигароша, бо инҳо мо калон шудем. ҳангоме ки дар ҳамин ҷода қадам мондам, аҳамият додам, фикр мекунам ки ин чизо ай байн рафтанд. хурдим дигар буд, ҳозир калоном дигар чизоро мебинам. ва чизе ки самимӣ аст, ҳама вақт ӯ хуб аст, сабук аст, зебо аст. муҳим
оддӣ аст. Ва ба як хулоса ки омадем бо акай Зайнин ки акай ташрифа даъват кардем бо як ширкати Дӯстон груп видеоклип сабт кардем бо бачаҳо ва бисёр ҷолиб буд. Ҳангоме ки нақшофарӣ мекунӣ, дар ӯ клип иштирок мекунӣ, шахсан худам хурсандам, худам самимиям, худам касб ма дӯст медорам суруди акай Зайнин карда гирам. Барои ман як тӯҳфаак аз тарафи бародарам буд ки ин қадар ҳамкории хуб, умеди ба санъат, умеди ки бо пешравиҳо, бо сабтҳои нав, бо клипҳои нав ба ҳама ваъда метиҳем. Албатта иншоалло рӯзои наздик бо як суруди дорем ки аз ин ҳам шояд ҷолибтар бошад. Албатта интизор бошад. Когда человек делает свое дело с любовью, с искренностью, это всегда становится успешным в последующем, с чем мы вас поздравляем. Поздравляем с хорошим результатом, с отличным результатом. Сейчас мы прервемся на небольшую рекламную паузу, а далее продолжим наш эфир. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. Друзья, утреннее шоу «Салом Хамсадо» продолжается. И я напоминаю, что у нас в гостях Ясамин Давлатова и ее суперпродюсер Зайн Шамсидин. И мы уже в первой части нашей программы поговорили о том, как создавался трек «Кабутар». И, соответственно, да, клип к нему. Теперь давайте поговорим о том, что случилось после того, как вот песня и клип стали знаменитыми, залетели во все чарты, если можно так сказать, наши таджикские, да, YouTube, Instagram, везде эта песня просто на всех свадьбах, со всех радиоприемников точно звучала эта песня. дар масъалаи чартҳо илова мекунам. Apple Music Таҷикистан мо дорем, Ҷамила. Ин маънои оно дорад ки агар истифодабарандагони iPhone ё Саминро гӯш кунанд, ин кас имконият доранд ки дар чарт пешсаф шаванд ва аллакай ба фикрам чунин пайгирандагон ҳам дорад ё Самин. Ну так или иначе, песня хит. Это 100% хит. Бидуни шубҳа. Да. Скажите, пожалуйста, как после этого фурора, так скажем, изменилась ваша жизнь? Баъд аз ин суруд. И изменилась ли она вот после вашего вот этого успешного продукта? Албатта фикромон, фикрое ки дар ҷодаи санъат доштем, мо ба як қувваи дигар, ба як фикри нав мубаддал ёфт. Фикрои нав ҳама вақт дар ҳамин ҷодаи санъат як навигарӣ, як кори сабук, кори пешрафт дар фикр мекунем ки барои якай Зайнам барои худшон қабул кардан, фаҳмидан хуб мардум чиро дӯст медоранд. Ҳар чизе ки мо дӯст доштем хубтар қабул кардем, мардумам хуб қабул карданд. Шахсан фикрои ма бо бар як дараҷаи дигар алишид. Як дараҷае ки чӣ суруд бояд кунам, чӣ зебандаи ма аст, чӣ дар кадом андоза ман бояд ба мардум як клипаки ҷолиб, як сурудаки ҷолиб, як чизи навгонии тоҷикӣ нишон будам. Фикром албатта алишид. Фикром зиндагии ҳаррӯзам барои ма, барои дигарон ҳама мешиносанд, ҳама эҳтиром мекунанд, мухлисо дӯст медоранд. Албатта барои ма як дунёе, албатта барои ма як пешравие, як дигаргуние дар зиндагии ҳаррӯзам. Друзья, мы часто слышали песню похожего мотива «Кабутар», да, вот «Кабутар». Очень часто ее слышали, но, как я отметила в начале программы, трек, который создали вы вместе, песню, которую успели вы, Ясамин, она зазвучала новыми абсолютно красками. И из всех версий, которые сейчас существуют на данный момент, самая популярная версия, самая любимая у народа, ваша именно. Но после того, как вы возродили, так сказать, моду на эту песню... Азнав эхиои суруди дарбораи Кабутар. В общем, что началось? Мы стали свидетелями того, что многие наши исполнители начали вдруг тоже выставлять и выпускать подобные песни. Ҷамила, миёни сарояндагон ба фикрам фақат ман суруди Кабутарро нахондам, халос дигарон ҳама хондан ба назарам. Ну вот, и вопрос в этом и заключается. Как вы на это вообще реагируете? Что это для вас значит? Аллакай шуморо фаҳмидам.
рости гап ёсамин дар байни ҳамин сарояндагое ки ба қавли звезда мегӯянд бисёр ҷавон аст. Як кӯдак аст бигем. манам дар ҷодаи худам хатона кардам 2018 ман оғоз кардем. Недавно, да, получится. 4 сол. ба ҳамин хотир ду кӯдаке ки нав аллакай боз дар байни вай буд, пандемия буд, Да. ҳама вай шуд, стоп шуд. Ду кӯдаке ки ҳамаи диққати мардума ба худшон ҷалб карданд. Ба фикрам ки аҷоибии вай ҳамин кор дар ҳамин меравад бисёртар. баъде ки мо сароидем баровардем, ман ин суханҳоро худам иваз кардам, эҷод кардам дар ҳамин заметкаи телефонам. ҳозира ҳаст. баъди баровардани мо ако ҳар як ҳунарманд мехоҳад ки муваффақ боша. Конечно, да. баъде ки суруда ёсамин баровард, гуфти якам ки тоқа ман мондам нахонда. ҳама хост ки ҳамира хона мардум гӯш кунанд, таъриф кунанд, вай кунанд. дар байн аз Фарзонаи Хуршед мо ина шунидем, албатта ки бо суханҳои ман. баъдан аз устод Сурайё Қосимова ва бо шавҳарашон онам сароидан. баъдан Фаридуни Хуршед сароид. бо дирӯз мефаҳмем Қайс Улфати сарояндаи машҳури афғон. Это прям какой-то флешмоб начался, да, на эту песню. фикр мекунам ки гуфти бародар ман худам мондагиам нахондам. чӣ тавре ки як суруди репсаро ҳаст, эки диловар мегӯянд онро, ва суруди ин репсарои тоҷик дар Шазами Қазоқистон мавқеи аввал гирифт. Аҷоибан, суруди тоҷикӣ дар Шазами Қазоқистон мавқеи аввал гирифт. Это песня, которая в ТикТоке стала знаменитой. калимаҳош бисёр оддӣ ҳастанд, ба ҳамин хотир бирав мегӯяд, яъне каме дуруштар гӯем, ба ҳамин хотир. фикри мо, аммо ба қавли русо позитсияи мо нисбати ҳамин савол додатон чие ки Как вы к этому относитесь? Да. бале, мо ба ҳамин ҷавонимон нигоҳ накарда диққати ҳамаро ба худмон ҷалб кардем. мо аз як рӯ гӯем бисёр хурсандем ки ба қавли Фарзонаи Хуршед, Сурайё Қосимова модаршон ҳамина бозхонӣ кардан. мо бисёр хурсандем, фикр мекунем ёсамина барои мо як фахрай. боз Қайс Улфат ки аз Афғонистон ани аллакай моро вай кардесен. суханои мана мисол то Қайс Улфат ки дар Амрико зиндагӣ мекард, то Амрико рафта расид. мо ростига бисёр хушҳолем. ёсамин ягон гуфтани дошта бошед? албатта мо фикр кардем ки меҳнат, заҳмат, самимият, ҳар чизе ки дар мо ҳаст, дӯст доштан мардум. дигаронам дӯст доштан, дигаронам тақлид кардан ва барои мо албатта фахрай. шахсан барои ман бародарам қати ҳамкорӣ мекунам. барои ман фахрае ки ман ҳамкорӣ мекунам, месозам, ман мехонам, мардум қабул мекунанд, дигаро бозхонӣ мекунанд. ва аз ҷониби санъаткорони пешсафи Тоҷикистон бисёриҳо албатта қабул мекунанд ки ёсамин суруди туро хондан, бозхонӣ кардан. ту ягон гап нагуфтӣ ба. хуб, санъат сарҳад надорад. санъат ҳар ҷои самимиятае мегирӣ, мехонӣ, ҳар ҷое ки аз ин ҷа мебарояд, ӯ ягон ҷои бадиш надорад. аммо аввалдараҷае ки якум рӯзе ки мо суруд баровардем, як 5-6 рӯз пас баъдаи суруд бозхонӣ шид боз аз ҷониби дигар сарояндагон. албатта каме зиқ шидам аввалда, чунки навкасб ҳастам, навкор ҳастам. баъдан сурудҳои ояндамон, санъат ҳаду канор надорад, боз суруд ҳаст, боз эҷодиёт ҳаст. ва албатта ки фахр аст. имрӯз бари синсоли ҷавонӣ сурудҳое ки дигаро бозхонӣ мекунанд, мардум дӯст медоранд, мардуме ки бисёр дӯст медорам, қабул доранд ҳамин санъат ҳунари мора. хуб, барои мо як фахре. Я абсолютно тоже точно разделяю вашу позицию. Самое главное, что все и так знают, кто первый, да, спел, чья это песня. ин маълумтар аст. мо намегем ки мо зур хондем, дигаре зур хонд. Да. бигзор ки мардум ба хотиан.
инҷо як чизи дигар аст ки ҳамон нишоне ки сарояндагони пешсаф баъди шумоонро хонданд ин аллакай боиси ифтихор аст, ин аллакай зафари шумоаст, ғалабаи шумоаст, ин бидуни шубҳа аст. Конечно. Друзья, скажите, пожалуйста, вот сейчас новый ваш трек, который вышел, «Дустадора», да? Он у нас, получается, на иранский лад немножечко. Чья это была идея? Почему именно вот фарси, уклон вот в сторону? Рости аз вақте ки ҳамкориро бо акайзайс Шамсиддин ҳамсӯҳбат шуда будем, ман эрониро беандоза дӯст медорам. Беғарз аз эронӣ забони бо забонҳои хориҷӣ суруд хондана беандоза дӯст медорам. Имрӯз мо дар Тоҷикистон зиндагӣ дорем, қарор дорем албатта, ва фикр кардем ки албатта пешниҳод аз тарафи акайзайши пешниҳод карданд ки Ёсамини суруд ба ту зебанда. Ман бисёр сурудҳои эронии Муҳсин Човушӣ, Сиёвуш, Мардоша бисёртар гӯш мекунам. Ковер хондан, бозхонӣ байни мардум камтарак фикр мекунам ки зиддият дорад. Фикр мекунам ки бозхонӣ хуб нест. Аммо барои мо санъаткоро бозхонӣ кардан, чизи чанд сол пеша нав кардан, и албатта пешравӣ аст барои ҳам санъати тоҷик, мардуми тоҷик ки дар Тоҷикистон ҳамин хел сурудҳо, ҳамин хел сарояндаҳо бояд бошанд ва қолабшиканӣ албатта бояд бошад. Бозхонӣ ин як ҳунар аст. имрӯз ҳар касе ки бозхонӣ мекунад, мо сарояндагон эҳтиром мекунем. Ҳар касе ки аз ӯдаи он суруд хуб меброяд, албатта ба як эҳсос, ба як муҳаббат ба мардум пешниҳод мекунад, ин барои ҳама фахр аст. Ва суруда ҳамкорӣ кардем як тӯли чанд вақт шид, тӯли як моҳ ҳам намешавад. Бале, қариб як моҳ. Но клип недавно. Бале. як суол ман доштам ба Ёсамин. Шумо гуфтед кавер кардан ё ин ки бозхонӣ кардани сурудҳои дигар сарояндагонро дар ҷомеаи мо қабул намекунанд. Мо ин маълумоти шуморо қабул кардем ва як суоли навбатӣ ҳамон ҳамин аст ки суруди як каси дигарро боз хондан яъне хуб аст, аммо ба он намоҳанг боз сабт кардан, яъне клип сабт кардан, ягон маводи муайян дар он сарф кардан, инро шумо чӣ гуна мебинед? Яъне бозхонӣ кардан дили хосарондаро шумо метавонед бозхонӣ кунед, аммо ба он боз клип навор гиред, ин аллакай бештар ба ҳуқуқи муаллифӣ наздик мешавад. ман ҳамчун шахсе ки дар донишгоҳи иқтисодчӣ хондам, ҷабҳаи тиҷоратиашро низ мебинам. Яъне клип навор гирифтан хуб аст ё ин ки не? ҳол он ки суруд ба як каси дигар тааллуқ дорад ва шумо инро мефаҳмед. Клип шахсияти як нафарро нишон медиҳад, шахсияти ҳамон сарояндаро. Ҳангоме ки ман суруд мехонам, ҳамагон медонанд ки ман бо чашмои пӯшида, бо як эҳсосе ки ҳатто худ ман дар оина агар бинам, шояд бигӯм Ёсамин, ин тарз духтаро ин хел намекунанд, сарояндаҳо ин хел намекунанд, чунки пеш аз хондан зебогиро бисёртар аҳамият метиҳанд. Ин чизо барои ман шахсан рабт надорад. Ман як нафаре ҳастам ки ман девонаи санъатам. Самимияту санъату овозу ҳиссиёти муҳаббата дӯст медорам ва клип кардан ин нишон додан ба мардум буд ки шахсияти мо аз ғайр аз сурудҳои фикр мекунам тоҷикӣ, аз ӯдаи дигар корҳоям хубтар меброем ва ҳамкориҳо иншоалло бо эронзабонҳоам, бо дигар давлатҳоам иншоалло дар оянда мешавад. Аллакай дар бораи коллаборатсия суҳбат карда истодаем. Марамат, шумо чизе гуфтамӣ доштед? Рости ман қатъи бисёр сарояндагони машҳури ҳамин Тоҷикистон аллакай кор мекунам, аз ҷумла занҳо. Вале Ёсамин аз ҳисоби ҷавонӣ бошад, аз ҳисоби ба қавли як маркаи нав мегӯянд ку тамғаи нав iPhone 16 бори. Ёсамин дар байни инҳо камтар вай фарқкунанда, бисёр ҳавасманда. Агар хато накунам, дар як рӯз ягон 10 бор мо зиёд ба телефон дар бораи суруд ва ё гап мезанем. Ба ҳамон хотир Ёсамин бисёр мехоҳад ки вақте ки мо суруда мекунем, ин духтарам дар сараш вай дорад, як фантазия, як дунёи хуша дорад ки мехоҳад ки ҳамира
реализовать карда да мардам пешниҳод кунад. И ҳамаш ай ҳисоби вай мешавад, як ҳамон чизе ки ҳаст, як дунё ки да зиндагӣ мекунад. ба ҳамон хотир ин гуна духтаракора бояд ки мо дастгирӣ кунем. Ҳар чӣ ки мегӯяд Ёсамин, ман бо ӯ ҳамфикр ҳастам, дастгирӣ мекунам. ҳар вақте ки бошад мегӯям ки инаш дуруст, инаш нодуруст. вақте ки ин камтар вай идеяра мекунад, бо ман аз опити худам добавлят карда мегӯям ки ин тарафро хубтар. В итоге мо ҳамфикр мешавем. ҳамина ба як гуфти гапо сюрприз барои мухлисон пешниҳод мекунем. саломат бошед. Ташаккур. ман як чизро илова кардан мехостам ки агар шумо гӯед ки Ёсамин тамғаи нав бошад, ӯ iPhone 13 не, балки iPhone 14 аст. Магар инро фаромӯш кардед шумо. 14 кунав буром. Ҳамонро дар назар дорам ки 14 дохила. Друзья, если честно, глаз радуется, когда я вижу таких представителей нового поколения шоу-бизнеса в Таджикистане. Спасибо вам большое за то, что вы делаете. Спасибо за вашу искренность и любовь. По вашим рассказам, по вашим словам, я, например, сделала такой вывод, что творчество у вас на первом месте, а деньги и все материальное уже потом, и это редкость, к сожалению, у нас сейчас в современном мире. Да. Вот, это и радует, да, это заметно. ба назар Ёсамин чун уман ҷабҳаи молиявиро намебинад ва аз ин шояд ки зайн истифода мебарад, мегӯяд Ёсамин, ин 84 чорабинии ки мо ин гузарондем мутаассифона ҳеҷ чиз ба мо ҳеҷ як даромаде наовард. барои ҳамин ин 100 сомонаро ман ба ту медиҳам аз кисаи худам, аз ҷайби худам. аммо дар моҳи дигар ҳамаш хуб мешавад. ту пагоҳ ба тамринҳои суруд сабткунӣ боз дер наоӣ, майла шакаҷон, ва ҳамин тавр рӯзҳо идома медиҳам. мо мехоҳем ки ба монанди ман худамро аз айне ки ҳамин корро оғоз кардам, ба холи музикални продюсер, music production ва амал пеша кардам. мехоҳам ки ба монанди мисол музик продюсери Орун Афшор, Муин Робар, Ҳомид Бародарон, ҳама чиз ки шидаге ба ман ай ҳаваси зиёд шидаге. ҳамин мисол навохтани ҳамин ба қавли Ямаха меган, ҳамина мо дар муддати як моҳ дар бораи ин мо ягон маълумот надоштам. маълумоти олӣ дорам, вале дар соҳаи банк. экономист, программист. мо ҳамон иқтисодчӣ ҳастем. худ дар оилаи банкӣ калон шудам. падарам вай буд, директори банк будам. тақдир овард ки дар ҳамин соҳа ба ҳамин гуна ва ё шумо дастрас мешинед. не, агар ман фарзанди директори банк медам, шояд ман танҳо мусиқиро гӯш мекардам. бубахшед, ин ин интихоби ман аст. инҷо акнун мо баҳс карда наметавонем, ҳар як кас интихоби худро дорад. ташаккур хай ягон барои бинандагонам ки моро пайгирӣ кардан. ягон суханҳои беҷоам гуфта бошем. мо бисёртар дар хона сари вай да кор мекунем, компютер да кор мекунем, ва дар фазои ин радио вай камтар ҳастем. ҳеҷ гап нест. баъд аз муваффақиятҳои Ёсамин шумо тез албатта ба радио меоед ва чунин ғалатҳоро ислоҳ мекунад. ва уман Ҷамила, ман як пешниҳод доштам, 2 порчаи шеъри сароят бисёр хуб мешуд. Маленький отрывочек. хоҳиш мекунем. Ну, с разрешения, конечно, Зайна Шамсиддина. ҳуқуқои муаллифӣ инҷо вайрон нашаванд. Эксклюзив. дар ҳамсадо. инҷои баҳсаш нест, аммо мегӯм ки ман суруде ки ҳоло набровардамаш камтар ҳаяҷонӣ мешам аввал бихонамаш. Сабзина бача рахай камтар. Сабзина бача. суруд боз дар бораи ман аст. Сабзина бача. як суруди дигар мо пешниҳод кардем. суруди халқӣ, аллакай роликаш дар Инстаграм пахш шудаги. ба наздикӣ шояд ки дар як-ду рӯзо дар ютубам ба шакли пурра, кейін ба шакли туёна. инам муаллифи шеър ҳамаш мо бо Ёсамин якҷо кор кардем. метавонад ки аз ҳамин суруд камтар. Пожалуйста, конечно, по вашему желанию. агар формати туёна бошад, ба фикрам ки бит лозим намешавад, Ҷамила. як сурудаки халқӣ, як сурудаки барои мардуми Тоҷикистон, барои мардои Тоҷикистон. албатта замзама мекунам. хуб қайд кунам, аввал ман камтарак беморам, грипп. Понимаю вас, я вот тоже сейчас
задыхаюсь, здесь сижу. бале хуб агар овозим гӯш харош бошад, агар ягон камодиё бошад, аввалдараҷа узр. سیاه توتی شیرینکی روی هاتا سبزی نبچه بکازی ما چشماتا خندیده و پاییده سویم منگریه صد هیله کنی صد هیله کنی باور کنم حرفاتا آی ای هم دل مردمان دست دستم بمان عاشقی آهنگ بخوان دل بری ابرو کمان تشکر یاسمین давлатова дар радиои ҳамсадо. Ман ҳаловат барам. Ман худро бэк-вокали Йосамин давлатова эҳсос кардам. Хуб астан бэк-вокал. Как красиво, это было очень красивое исполнение, с удовольствием просто ждем, когда выйдет уже эта песня. И знаете, вот эта любовь прям чувствуется в голосе даже. Несмотря на то, что вы болеете, ваши чувства, с каким чувством любви, искренности вы исполняли, вот сейчас этот отрывок, он просто поражает и впечатляет. Спасибо вам большое. Ман бемор будани Йосаминро умуман эҳсос накардам ва масъалаи дигар ин аст ки дар бораи сабзинабачаҳоям сурудҳои ошиқӣ буданд. Намедонистам то ин. Саломат бошед. Ташаккур, беҳтарин буд. Все, теперь я знаю, какая твоя любимая песня, Фирдавс. Hit. Да. Only. Йосамин, вопрос такой следующий. Ну, когда появляется новая звезда на горизонте, конечно, внимание людей переключается на нее, и возникают различные теории уже сразу, да, там, ой, я ее знаю, она вот там-то, там-то училась, истории мы узнаем, рассказы разные. Да, потом, соответственно, учитывая вашу звонкую, яркую фамилию, Йосамин Давлатова, появляются вопросы, которые мы хотели бы вам задать и спросить. Йосамин, скажите, пожалуйста, дорогая, вы не случайно не дочь знаменитой таджикской исполнительницы Манижи Давлатовой? Это совпадение? Россия сола бисёр метиам ба. Да. Солҳо аз тарафи мухлисон, аз тарафи мардум бисёр мешавад. Рости на ман на духтар ҳастам, на духтари аммо хола. На, ягон хештабурӣ надорем. Шояд монандӣ бошад. Да, вот вы похожи, голоса тоже похожи, и внешность, и голоса, и фамилия одна, и это прям... Что происходит? бовар кунед, агар мо албатта дар ҷоги бо ҷамила пеш аз суҳбат мо омодагӣ мебинем ва мо дар бораи ҳамаи мавзӯъҳо суҳбат кардем ва дар бораи наздикии хешовандӣ бо Манижа Давлатова мо умуман суҳбат накардем ва боварӣ дорем ки кормандони радиои ҳамсадо низ дар ин масъала шоҳид ҳастанд. Аммо аз суҳбати имрӯза оғоз гашт, ман фақат пайхаз бурдам, яъне тарзи суҳбат оромона, яъне он вайби имрӯза каме нест, бисёртар яъне монанд, яъне ташбеҳ ба Манижа Давлатова буд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ, яъне дар YouTube, дар дигар ҷойҳо мисол як суҳбати шуморо низ мисол вақте ки ман кофтукоб мекардам, наёфтам ки бозам яъне наздиктар бо шумо шинос мешудам ва аз хусусан аз оғози суҳбати имрӯза ман инро пайхаз бурдам ва инро ман гуфтам аввалин шуда мепурсам, аммо Ҷамила пешсафӣ кард. хуб аку дар бораи худ, дар бораи шахсияти худ он қадар дӯст намедорам ҳарф задана ростӣ ва ҳар чизе ки мехоҳам мардум бинанд, аз сурудом бинанд, ҳамон зиндагие ки дорам ай парда бимонад хубтар аст. Ну да, главный ответ на наш вопрос мы узнали, да. И вот теперь получается, что Йосамин не любит очень говорить о своем личном, о своей личной жизни. В творчестве лучше говорить о творчестве, да? Зачем тратить время на другие разные темы? Асп савориро ба шумо кӣ омӯхт? Ё ки сурат фотошоп аст? На. Ман бисёриё мегӯянд Йосамин бисёр духтари ороми, як духтари албатта оромирам дорам, як бо шухам ҳастам, бо ба қавли ҷои шармуш нест. Ҳар гунаи ҳастам, ҳамин хеле ҳастам. Як
бачамонанд ба ча сурат ки имрӯзҳо меган Юсамин ту як духтарак хитай хушрӯ кун ту санъаткорӣ бисёр ба ма дӯстом наздиком меган аммо асп саворӣ корҳое ки фикр мекунам мардонавория зиёдтар дӯст медорам. Албатта аспсаворӣ ҳама духтароам дӯст медоранд, завқ доранд, аммо хуб як намедонам як ҳиссиёти як зурии дар дарунам ҳаст ки бо аспсворӣ бо шиноварӣ бо чизои ҷолиб машғулам ҷуз санъати худ, чунки мехоҳам дар оянда албатта бо хости худо ягон сурудаке кунам ки ягон бар як бо асп давонию барои як санъати нави Тоҷикистон зуртару хубтару навтар бошад. Албатта бо як самимияту бо як меҳнати дигар ҳам ира мешавад. Бо аспсворӣ албатта якумин дараҷа ёд мегирӣ, баъдан дар клипҳо бо боварӣ дар болои асп мешинӣ ва тайға мекуниву медавӣ. яъне ин ҳам барои шумо ҳам барои клипҳост. Баъд як чизи дигар, яке агар футбол бозии дӯстона шавад миёни сарояндагон ва ҳунармандон ва дар ҳайати сарояндагон дарвозабон лозим бошад, ягон муҳофизатгар ёки ҳуҷумкунанда кӯмак мекунед ба онҳо? Албатта. Футбол бозӣ кардаед? Футбол рости бозӣ накардам. Футбол бозӣ накардед? Бисёр дилтанг мешавам. баъди аспсаворӣ ба фикрам футболро бисёр хуб ба монанди Эрлинг Холланд дар як бозӣ 14 гол мешавад. Инҷо акнун ҷои шаку шубҳа нест. Асп мушкилтар аст ба назарам. Но я что хочу отметить, именно фишка вашего образа, наверное, и заключается в том, что вы предстаете народу как, своя, да, девушка. Например, в русском пространстве говорят «девчонка с нашего двора». Это комплимент, потому что, простая наша девочка, вот прям, да, хорошенькая, скромная, и при этом еще и пошутить может, и не скрывает того, что занимается вещами, какими занимаемся мы все, там, например, и любит на конях покататься, да, или там вот поиграть в различные игры, пошутить, пообщаться. В общем, все это создает образ своей девушки, которой хочется верить, на которую хочется смотреть и которую хочется поддерживать, потому что она будто бы сестра, дочь, будто бы лучшая подруга. Да. И это прям фишка очень классная. Дай бог, чтобы вы пронесли ее вот так же за всю свою карьеру. Як чизро қайд кунам ки Ёсамин аз вақти ҳамин духтара ма аз як канор вақте нигоҳ мекунам аз уҳдаи бисёр стайлҳо мебароя. Ба ҳамн хотир сурудҳои эронӣ, сурудҳои намедонам тоҷикӣ, русӣ, бисёр намуди стайлҳоро хеле хуб иҷро мекунад. Сурудҳои халқӣ бисёр буданд, намудош аз уҳдаи бисёр намуди сурудҳои халқӣ мебароем. Вале дар ин духтар вақте худаш мегӯяд ки камтар бача фело ман ку аз наздик бо бисёр ҳамсуҳбатам, ман хостам ки дар ҳамин суруди кабутар вайша нишон диҳад, да? Вот эту черту, чизи бутиниро. Да. Ҳозир ман шумо агар назар карда бошед, ҳамаи сарояндагон якум мейкап, дуюм чӣ мегӯянд, маникюр, образ, стиль, вот эти платья из Каннского фестиваля. Дар як расход агар хато накунам ягон $2000 тоқа дар ҳамон мейкап ваёш мерава. хошу ҳар чӣ мекунанд мисол он аҳамият метиҳам мо. Дар ин духтар ман намедидам ки ҳамин корро куна. Ман хотир хостам ки ба ҳамин равияи худаш як суруди кунем ки ба ҳамин синни солаш намедонам 20 сола. Бале. 30 соли духтаронро намедонам. Мо ҷентлмени ҳаққӣ ҳастем ки ман намедонам. Ба ҳамин хотир хостем ки ҳамин як суруди шӯхак аз мусиқии ҳамин саксофон худаш ба ҳамин фикри ма шӯх буданро нишон медиҳад ҳамин вай саксофон. Ба ҳамин хотир мо нахостем ки дигар чиз ҳамин наложение кунем. ҳозир ҳама най скрипка ва рубоб мекунанд. Мо хостем ки саксофон ба ҳамин тамом.
саломат бошед. Умуман шумо гуфтед ки бисёр сарояндагон зебогии рӯякӣ нишон медиҳанд. Ман ба шумо илова мекунам, илова бар ин рӯзноманигорон ҳам бо мейкап ин корро машғул мешаванд. Аммо ман ба шумо як чиз мегӯям, зебогии ман ва Ҷамила ботинист, аслист. Мо ҳеҷ чиз истифода намебарем. Ну еще бы, с 7 часов утра мы с тобой в эфире, Фирдаус. Ман ба қавли Ёсамин писари Сабзина, бачаки Сабзина ҳастам. Боз чӣ гуна зебогии иловагӣ инҷо шуда метавонад? раҳмат ба шумо низ барои заҳмататон, барои даъват ба кай комилам низ. Саломат. Вам спасибо, что вы пришли. Подождите, у нас есть еще парочку вопросов. Шумо Есть одна игра, боссон которую мы намеровать. хотели бы с вами провести, поиграть. Сейчас мы прервемся на небольшую паузу. У нас будет 10 часов утра, и мы уже в следующем часу вернемся в эфир. Друзья, не переключайтесь. Моро Это Радио так накнет. Хамсадо. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. мо инҷо ҳастем, аз сурудҳои Ёсамин ҳаловат бурдем ва акнун барномаро идома медиҳем. Он чизе ки бароямон бисёр ҳам писанд аст. бори дигар Ёсамин ва Zain Шамсидин. I love it this way. Zain, welcome, man. Thanks, bro. Yeah. О, Что, Рики, всё, мы поймали одну волну, да. Друзья, у нас в гостях Ёсамин Давлатова и ее продюсер Зайн Шамсидин. Мы уже час практически в прямом эфире Радио Хамсадо. Замечательная беседа у нас сложилась. И под конец я бы хотела спросить у вас о ваших планах на будущее, хоть вы уже и сказали, что вы собираетесь нас радовать, что готовите какие-то сюрпризы, заинтриговали нас. Но я хотела еще уточнить один момент про коллаборацию, может быть, с какими-нибудь исполнителями в нашем таджикском шоу-бизнесе. Может быть, вы планируете фит какой-нибудь? айни ҳол дар фикри мо як суруди нав, як аз пай як сурудем ва баъдан ки албатта иро мардум да пешкаш кардем, боз шояд бо ягон кас дуэт кунем. Уман бо Вы что думаете? ҳозир мо ду суруди тайёр дорем. Якташ Меҳрабонам, яктагаш Бепаноҳ. номзодӣ кардем. Аллакай дар Туркия видеоклипам дорад. ҳаме суруди номгир кардем. суруди Меҳрабонам низ ба қавли авторст ки инам аз ман аст. суруди дигар аз оҳангшери Раҳмия ва аранҷи ман аст. вале боз ба фикрҳои ман шудагӣ аст ки дар аранҷ бисёр навигариҳо ман дохил кардам. баъдан сеюмин суруд як суруди секрет ҳамида меравад. кабутари ду барое ки баъзе сарояндо як хид мекунанд, баъди ӯ 10 таи дига ҳамин хе Да, есть такое. звезда шудан, ҳамин хид баровардан фикр мекунам як тараф бо ҳамира давом додан. ин кори осон нест. Конечно. ки ин хам мардум ба ту вай мекунанд. Внимание обращают уже, да, пристально следят. сарояндое ки вай боши камтар сус боши, аллакай худро гум мекунӣ ки ман боз чӣ хонам, саросима мешавӣ. ба ҳамин хотир чизе ки дар Ёсамин ман мебинам, Ёсамин эронирам, ҳамин суруди дусе дорам ки дар эфир рафт, ҳамина бинем ки чӣ қадар бойгарии овози Ёсамин дар инҷа баромадааст. ман мехоҳам ҳамае то мағзе, ҳамаи ҳамин ширинии овозе мера баронам дар мардум ишонтам. Ёсамин чӣ дорад, аллакай ман чизеро донам ки худаш надонад. ман медонам ки Ёсамин чиро метавонад. бо дар ҳамун камтаҳо ман худам падражат мекунам, я намуди мехонам ки Ёсамин ҳамун чизе ки Ёсамин дар вай дорад, миллизм меган, ҳамунро ман ба Ёсамин ҳамин вай мекунам, падача мекунам ки ҳамино дар ту зуртар мешаванд. ба ин духтара найхаш бо добавлят мекунам, дар студия мерем мехонем. ҳамун суруди ки бояд ки мо то ҳамин хонукиё ношида, ҳамин суруди кабутар ду бози мо дар вай мо намеяй бо видеоклипи бисёр шухаки ҷолиб аст, идеяш аллакай тайёре. ҳамира мехоҳем ки пешкаши мардум кунем. бо насиб бошад дар соли навам баромадаи бояд ки ҳамин гуфти кулобиё сахт кунем, дар ҳамаи ҷо ҳам сахт кунем. баъдан аз рӯи гармӣ боз ниятҳои мо яфтаина не, балки 6 моҳи ояндаро нигоҳ мекунем ки чӣ кор кардан дар кор. Молодцы, здорово заинтриговали, ждем с удовольствием, да, прям в предвкушении хитов от вас, новых песен крутых, новых клипов. Желаем вам большой-большой удачи. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. Сейчас я бы хотела предложить вам поиграть в игру.
Ки ном дорад? небольшую, да, которая называется «Бапеш». Бапеш ном дорад. Фирдаус будет Таджикистан задавать Бапеш. вопросы. Да, и Таджикистан Бапеш, и сейчас Йосамин тоже Бапеш, потому что Фирдаус будет задавать вопросы, и вы должны выбрать одно из двух. Легкие вопросы, быстренько, просто в формате блиц-опроса. Да. Фирдаус, ты готов? як лаҳзаи дигар як чизи дигарро муайян мекунам, яъне аз дуто аниқтараш мо суолро мепурсем, шумо ҳа ё немегӯед. Да. аммо фикр накарда бидуни фикри зиёд. рафтем? ёсамин бапеш боре ҳам тапак ҷамъ кардаед? дар хурдӣ бале. аз пиёз тоза кардан ва аз ишқи беҷавоб гирья кардаед? аз ишқи беҷавоб на, аммо аз пиёз бале. дар хурдӣ барои сақич жвачка аз падару модар пул гирифтаед? на, барои клип навор гирифтан аз падару модар пул гирифтаед? албатта. дӯстони худро ғайбат кардаед? ғайбат не, аммо бисёр тестар Дискуссия, да? бале. бо дигар сарояндагон масъалаи ҳаққи кор ба қавли гонорар суҳбат кардаед? на, ба нафаре рози дил кардаед? албатта. буҷулбозӣ кардаед? дар хурдӣ бале. барои бобои барфӣ баҳри ба даст овардани тӯҳфа шеър хондаед? на, хӯрок пухтанро дӯст медоред? бале. Какое ваше любимое блюдо? лубё шурбо. вау Супер. чунин хӯрок ҳаст. агар жанри рок дар тоҷикистон маъмул шавад онро месароед? албатта, чаро не. ва саволи охирин, шавҳари ояндатон агар дар як рӯз 2 хӯрок истеъмол кунад 2 хӯрок омода мекунед? 10 то мекунам. саломат бошед. жилбозӣ як идея нав шуд омо. Даёги Ёсамин. Ба жилбозӣ. ёсамин давлатова дар радио Амсадо. хуш омадед бори дигар. Друзья, спасибо за такую увлекательную, интересную беседу. Мы очень рады были с вами познакомиться поближе. Я думаю, всем нашим слушателям тоже понравилась наша беседа. А те, кто не успели послушать, у них еще будет время, потому что вот у нас дорогой оператор наш все заснял, и совсем скоро в Ютубе выйдет видеоинтервью, где ваши слушатели, ваши фанаты и наши совместно посмотрят видео и оставят свое мнение. Но в любом случае, я думаю, что оно будет положительным, потому что вы очень хорошие люди, которые любят свою работу, которые делают ее с удовольствием. И мы желаем вам успехов во всем. Дай бог, вы еще придете к нам в гости, когда уже у вас будет несколько хитов подряд, да, и много-много миллионов просмотров на всех платформах. Так что мы вас верим. Вам всего доброго, всего хорошего. Оставайтесь такими же классными. Ба шумо низ раҳмат. саломат бошед. ташаккури зиёд ёсамин, ташаккури зиёд зайн ки ба меҳмони барномаи мо шудед. дар ҳақиқат ёсамин чунон хоксор аст ки гӯё сароянда бо продюсер ба барномаи мо не балки олимпиадчица як яъне шахси хонандае ки дар синфи 11 а мехонад ва дар олимпиадаи забон ва адабиёти тоҷик ҷои якум гирифтааст ва хоксорона ба барнома омадааст. Но это ведь это и есть албатта инро так сказать, дӯст надоштан отличие, намешавад. особенность, конечно. ин чизи Это и фарқкунанда есть то, аст. чем нужно гордиться. Спасибо вам большое. До свидания. Всего доброго. Друзья, дорогие наши радиослушатели, мы хотим сказать, что мы заканчиваем наш эфир до понедельника. Сегодня у нас пятница, напоминаем. ва боз ёсуман ба ман дигар ҳама вақт бо як хотироти хуб ёсамин мазарати зиёд бо як хотираҳои хуб алоқаманд мекунад. рӯзи ҷумъа меояд, хуб хурсандӣ мекунем, баъдан истироҳат. бигзор ҳамеша чунин хотираҳо бошад дар ҳар яки мо. саломат бошед. Дорогие радиослушатели, желаем вам отличных выходных. Услышимся с вами в понедельник в 7 часов утра. Всего вам доброго. Спасибо, что были с нами. Это радио Амсадо 94.4 FM. Вас ждет много интересных, звонких, классных песен. Так что не переключайтесь с нашей волны. Будьте на связи всегда. Пока-пока. саломат бошед. ба ҳама хайр. дар радио Амсадо 94 FM бимонед то рӯзи душанбе. ваъда медиҳем ки меоем. хайр. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо.